искандар аъзамов мураббии гӯштини ҷудо аст. мавсуф нӯзгӯи гӯштини ҷудоро дар толори варзиши шер мегузаронад. яке аз шогирди фаъоли ӯ идрис ҳасанзода мебошад. дар ин синни хурдсолӣ аллакай маҳорати паҳлавониашро дар майдон нишон дода ҳамагонро қоил кардааст. ҳамин аст ки ӯ аз пирӯзии хеш меболаду боз умед ба он мебандад ки шояд дар оянда яке аз паҳлавонҳои шинохтаи ҷумҳурӣ гашта имкони муаррифисозии шарафи варзиши тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ пайдо намояд. волидон ва мураббиёнаш ҳам ба он муътақиданд ки ӯ майдони паҳлавониро аз рӯи ҳаваси кӯдакӣ интихоб накардааст. дар ин толор зиёда аз 120 кас машқ мекунанд. дар ин ҳози таътили тобистона ҳаракат кардастем ки бачаҳо вақтҳои худро беҳуда нагзаронанд, ба машқ бигзаронанд. тӯли 5 сол мешавад ки ҳасанзода Идрис дар толори варзиши шер тамрин менамояд. вақте ки Идрисро овардам ба иҷа, Идрис бисёр хатогиҳое дошт. мо ӯро ислоҳ кардем. ҳозир бе ягон тарс гӯштин мегирад. чизе ки усулҳое ки мо ишон додем ҳамаро истифода бурда ва ҳарфи худ ғолиб мешавад. дӯстони азиз, ҳамсӯҳбати навбатӣ барномаи Таҳамтан Идрис Ҳасанзода мебошад, ки дар риштаи гӯштини ҷудо машқу тамрин мекунад. ба хурдсолии худ нигоҳ накарда аллакай дар якчанд мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардоштааст. чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз ҳамин гӯштини ҷудоро интихоб кардед? падари ман гӯштингӣ буд ва маро ба ин ҷо овард ки ман гӯштингӣ шавам. яъне ки сабабгори асосии интихоб намудани гӯштини ҷудо қиблагоҳатон, яъне падаратон аст, ҳамин тавр? бале. хеле хуб. рӯзҳои аввал вақте ки шумо ба ин толор омадед, машқ тамринро шурӯъ намудед, усулҳоеро ки шумо он қадар яъне ки бо ин усулҳо ошно набудед, машқ тамрин барои шумо чӣ хел буд? Мушкил набуд? бале, мушкил буд. ман оҳиста оҳиста ёд гирифтам. хеле хуб. рӯзҳои аввал вақте ки шумо машқу тамринро шурӯъ намудед, якумин усуле ки шумо аз худ намудед кадом усул буд? якум усуле ки ман ёд гирифтам бедро буд. вақте ки ин усулро аз худ кардед, барои шумо яъне ки ин усул писанд омад? ҳар рӯз ҳаракат мекардам ин усулро иҷро кунам. тӯли чанд моҳ шумо машқу тамрин кардед ки баъдан дар мусобиқаи аввалин баромад кардед? ман 3 моҳ машқ кардам. якумин мусобиқа буд, ҷои аввал гаштам. шумо дар мусобиқаи аввалини худ ҷои аввалро гирифтед. дар вазни чанд кило баромад кардед ва чанд рақиб доштед? дар вазни 20 кило баромад кардам, 3 рақиб доштам. аҳсану офарин мегӯем ба Идрис Ҳасанзода. дӯстони азиз, бубинед ки дар аввалин мусобиқаи худ яъне ки тавонист ки рақибони худро ба шикаст дучор намояду ҷои аввалро бигирад. вақте ки ҷои аввалро гирифтед, чӣ эҳсосот яъне ки шуморо фаро гирифт? оё аз ҳамин ҷои гирифтаи худ хурсанд шудед, шод гаштед? ман хурсанд шудам, падар модарам хурсанд шуд. хеле хуб. ҷои аввалро гирифтан кори осон аст? не, мушкил аст. барои ҷои якум хеле меҳнат кардам. дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳмии мураббиён назар расад, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад, дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. чуноне мегӯянд, мураббӣ дар фаъолияти мактаби варзишӣ шахси асосӣ мебошад. кори мураббӣ бо ихтисос барои рушди ҳамагуна намуди варзиш ҳаётан муҳим аст. мураббие ки дар мактаби варзишӣ кор мекунад, дар муайянкунӣ, асоскунӣ ва инкишоф додани варзишгароне ки баъдтар дар натиҷаи шуғли дурударози варзишӣ ба комёбӣ ноил мешаванд, нақши муҳим мебозад. албатта дар ибтидо Идрис ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуд, вале дақиқ назариву иродаи мустаҳкам ба ӯ даст дод то аз душвориҳо барояд. қавӣ иродагиву матонат асоси пешрафти қобилияти зеҳниву ҷисмонияш гардид. ҳамин аст ки аз овони хурдсолӣ шӯълаи фатҳи қулаи мақсуд дар мусобиқаҳо дар қалбаш ҷӯш задааст.
ба наздикии ҳасанзода идрис дар ҷумҳурии ӯзбекистон дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойи якум шид. Мо ифтихор аз он менамоем, ки чунин варзишгарон дорем, парчами Тоҷикистонро намоён мекунанд. аввалин мусобиқае ки берун аз Тоҷикистон шумо баромад кардед, дар кадом мусобиқа буд? Ба кадом давлат сафар кардед? давлати Ӯзбекистон, ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар кардам. дар он мусобиқа шумо сазовори ҷойи чандум гаштед? сазовори ҷои якум гаштам. барои шумо мушкил набуд бори аввал аз Тоҷикистон берун баромадан дар як давлате ки бори аввал шумо ба он ҷо сафар кардед, бо як нафарое, бо як варзишгарое ки маротиба якум шумо рӯбарӯ шудед, гӯштин гирифтед, барои шумо мушкил набуд? мақсад доштам, ки ҷои якум бигирам. хеле хуб. вақте ки рӯи гилеми гӯштингирӣ шумо баромадед, тарсу ҳарос буд? каме тарсидам. вақте ки гӯштин гирифтам, тарсам гум шуд. анамин ҳарсе рақиби худро бо кадом усулҳо шумо шикаст додед? ман дар Ӯзбекистон 5 рақиб доштам, ҳамаашро шикаст додам. хеле хуб. рақибони шумо ҳамаашон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон буданд ё ин ки аз дигар давлатҳо буданд? аз ҷумҳурии Ӯзбекистон будам. идрис, гуфта метавонед ки онҳоро чӣ гуна усулҳо, яъне бо кадом усулҳо шикаст додед? ман ҳамаи онҳоро ба усули гуногун шикаст додам. аз ҳама рақиби пурқувват барои шумо кадом рақиб буд? аз ҳама рақиби пурқувват рақиби финалгин буд. бо ӯ гӯштин гирифта бисёр мушкил буд. чаро мушкил буд? яъне ки аз кадом ҷиҳат ӯ бисёр пурқувватии худро нишон дод? ӯ аз ҷиҳати физикӣ бақувват буд. ман ӯро аз ҷиҳати техника шикаст додам. вақте ки рақиб мағлуб шуд, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифт? яъне ки чӣ эҳсосот доштед дар ҳамон лаҳза? вақте ки парчами Тоҷикистон баланд бардошта шуд, шодии ман ҳадду канор надошт. ӯ вақте ки ба ватан баргаштед дар Тоҷикистон, падару модар, ёру дӯстон, устодон чӣ гуна шуморо пешвоз гирифтанд? вақте ки ман Тоҷикистон омадам, маро ёру дӯстон, падару модар, устодон хуб қабул карданд. инҳоро дидам бисёр хурсанд шудам. гӯштини ҷудо ки намуди олимпия аст, барои варзишгар на фақат донистани сабқу усулҳои хоси он кифоягӣ мекунад, балки омӯхтани дигар хусусиятҳоро низ тақозо дорад, чунки ин нави гӯштин дар баробари пешравиаш ба худ қоидаи навро гирифт. вобаста ба ин дар бозиҳои охири тобистонаи олимпӣ варзишгарон азори низомномаи нав оғозмоӣ карданд. аз ин лиҳоз Кумитаи Миллии Олимпиро лозим омад то барои такмил додани малакаву маҳорати мураббиёни тоҷик машғулиятҳои ҳамбастагиро бо даъвати мутахассисони хориҷӣ ташкил намояд. варзишгароне ки дар толори мазкур машқварзӣ мекунанд навомӯзанд ва новобаста ба ин аллакай дар мусобиқаҳо қувваашонро санҷидаанд. мусобиқа бошад дохилӣ буд. аслан чӣ гуна ин нави гӯштин дар олами варзиш мартаба дорад, ҳамагон ба хубӣ медонанд. яъне гӯштини ҷудо ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил аст, аз зеро мақсади ягонаи варзишгарон қабл аз ҳама шаҳди пирӯзиро дар ягона сабқат чашидан аст. дар ин толор бачаҳое ҳастанд ки монанди Идрис, Халифаев Абубакр, Халифаев Муҳаммад, Турахонов Ёсин, Сафарзода Умар, Раҳимзода Умар, ин бачаҳо монанди Идрис берун аз шаҳр рафта медал, сазовори медал мешаванд, парчамбардор мешаванд. ҳаракат мекунем дар оянда ки монанди ҳамин бачаҳо варзишгарон берун аз шаҳр тамрин карда берун аз шаҳр парчамбардор шаванд. боз дар кадом мусобиқаҳо шумо яъне ки иштирок кардеду натиҷа ба даст овардед? дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҷои якум гаштам. ҳоло шумо соҳиби чанд медал ҳастед?
از 23 مدال چند تا این جای یکم دوم سوم است؟ 17 تا یکم، 5 تا دوم، 1 تا سوم. برای شما از همه این مدال ها کدام مدال بسیارتر پسند است؟ یعنی که جای اول دوم یا سوم؟ اکنون برای جای یکم رو گرفتن باید چیکار کرد؟ مهنت کرده در کو. خیلی خوب، آفرین. با فکر شما باید ورزشگر چگونه خصلت داشته باشد؟ پیش از همه خاکسار باشد. از خود کمسولان را احترام کنند. در تالار ورزشی وقتی که شما مشق و تمرین میکنید، مربی با شما چگونه مناسبت دارد؟ یعنی که سختگیری میکند نسبت شما؟ جایش بیاید سختگیری میکنم، جایش باشد مهربانی. هر یک ورزشگر به خود یک یعنی که یک نفر رو یک ورزشگر رو ایدئال حساب میکند. میخواد که مثل همون ورزشگر گشتنگیر خوب شود، گشتنگیر شناخته شود، نامدار شود، تاجیکستان رو معرفی کند. از همین گشتنگیرانی که تاجیکستان رو معرفی میکنن میخواد که مثل کدامی از اونها گشتنگیری بهترین شود؟ مثل امامعلی نورعلی. خیلی خوب. از گشتین‌های امامعلی نورعلی کدام اصول‌هایش بسیارتر به شما معقول است؟ اصول بدرو. اصول بدرو. خیلی خوب. شما میخواهید که در آینده یعنی که در چمپیونات‌های جهان، در بازی‌های المپی اشتراک کنید و پرچم تاجیکستان رو بالا بردارید. بله. برای این زینه‌ها رسیدن چی باید کرد؟ بسیارتر مهنت کردن در کار، باز صبر کردن. албатта ине ки як паҳлавон ба майдони мардонагиро мениҳад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳё бахшидани он дучанд мегардад. яъне ӯ хоҳу нохоҳ ба омӯзиши носикҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонии ҷудо ки бархе усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи босуръати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки мураббӣ дар баробари омӯзонидани ин нави гӯштин инчунин шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини миллӣ низ омода мекунад. эҳсос кардани масъулияти баланди варзишгарӣ ба идрис имкон дод то баъди иштирок дар мусобиқаи дохилӣ ва байналмилалӣ дигар ба иштибоҳу камбудиҳо роҳ надиҳад. албатта ҳама инро ӯ дар пайваста гузарондани ҳамошҳои муштаракии тамринҳо ислоҳ кард ва омодагии ҳамаҷонибаи вай сабаб дошт. در مسابقه‌های بیرون از تاجیکستان در جمهوری ازبکستان و قزاقستان سزاوار جای یکم و سوم گشتم و من در آینده میخواهم مثل تیمور رحیمی، رسول بقیه و سامان محمدبکov شوم. طول 2 سال من مشق میکنم. در این 2 سال من صاحب 20 مدال شدم و من میخواهم که از 20 تا زیاد مدال گیرم. در تالار ورزشی شرایط شما چگونه است ادریس؟ شرایط ما خوب است. از یگان چی کمبودی نداریم. حالا تعطیل تابستان است. در این روزها غیر از مشق و تمرین ها باز به چه کارها مشغول هستید؟ با شینواری خب و مشق پاگوزی و باز هم کتاب میخونم. در آینده چی مسابقه ها شما رو در پیش انتظار است؟ تیاری به کدام مسابقه ها دیده شده؟ به نزدیکی مسابقه جمهوری ما رو انتظار است. تیاری دیده استادم و این مسابقه نتیجه خوب نشان دهم. میخوام در آینده استاد ورزش شوم و شاگردان زیاد را تربیت کنم. خیلی خوب. ما نیز هیئت ایجادی به شما برای کامیابی، پیشروی ها، موفقیت های زیاد رو تمنا داریم و امیدوار هستیم که شما رو در مسابقه های از این دم سطحش بلند جهانی و بازی های المپی ببینیم و با نتیجه های نظررس شما افتخار کنیم.
ҳамин тавр идрис дар мусобиқаҳо зуд иштирок мекарду бештар шаҳди пирӯзиро мечашид ва ба ин васила дар гӯштини ҷудо таҷриба мегирифт ва пайваста обод намудани муваффақияту музаффариятҳоро дар риштаи ҷудо меҷуст. мавсӯъ ба хотири сарқал ёфтани малакаву маҳорати варзишгария чӣ аз ҳисоби ҷисмонӣ ва чӣ аз ҷиҳати техникӣ қавозмоӣ мекард. чуноне маълум шуд аллакай дар ин сину сол қувваашро на танҳо дар мусобиқаҳои гуногуни дохилӣ балки дар сабқати байналмилалӣ низ муваффақона санҷидааст ва мураббии Искандар Аъзамовӣ аз ояндаи дурахшони Идрис итминон дорад ва саъй дорад то ӯро ҷиҳати боз ҳам таҷриба гирифтан дар риштаи ҷудо ҳарчи бештар ба мусобиқаҳо сафарбар намояд.